Мара нигоҳ келин. Бо соати 12 хов кардам, гуфта соати 8 хов нахезӣ. Саҳар барвақт хиста ҳавлӣ дар овзада бурӯ. Ҳама ҷора тоза карда, завтрак да боша ягон чиз ба мазза тайёр кӣ. Фаҳмидӣ? Хоб бачаҷон фаҳмо. Шид брахора. Занак? Занак? Ой. Хов ки дорӣ даромада дар хона хона мекунӣ? Не, очаҷон корум фармонда буд, буд кунам баъд медиром. фарзанд якзада зулм кардан кори хуб нест. Очам қатъия гап занам ки хел намешавад. очаҷон, намедонам гапа чӣ хел сар кунам. Не ки ба хотири худам не, ба хотири занам не, танҳо ба хотири шумо. ман пушти занам намегирам. Не ки ман ҳам ку апал хоҳар дорам. ово ҳам ку дар хонаи одамои бегонаҳам. ҳам хеле рафтор нисбати ҳамово боша, мо чӣ хел худмона ҳис мекунем? фарзандои шуморо ҳам хел зулм кунанд, азобатан чӣ шумо намефора? касе ки чӣ кору гуноҳе ки мекунад, имрӯз не фарду ё фардои дига аз фарзанди худаш мебинад. ҳар як рафтори баду гандагӣ ки мо мекунем, фарду бо дахмон бармегардад. агар ки хубиам кардем, хубии мо ҳам боз дубора бармегардад.